шахсе ки ҷанозаи модари худашро бо тариқи смс хонд нафарест малъун дар ин дунёву дар он дунё. ҳирсу тама то андозаи ахлоқи инсонию кабириро кун сохта буд ки вақте ки модари пираш кампири сочак дар бистари беморӣ нафасҳои охири худро мекашид ва ташнаи дидори фарзанд дар лаҳзаҳои охири умр буд, кабирӣ роҳи Москавро пеш гирифт то дар конфронси маркази Карнеги иштирок намояд ва $100-200 муфт дарёфт кунад. ҳанӯз конфронс оғоз нашуда буд ки аз фавти модар хабараш доданд, вале ӯ кӯшиши баҳри бозгашт ва ширкат дар ҷанозаи модар накард. бин ки дар вақти мурдаи модаратам набудед $200 боло донистед ки омада дар ҷанозаи кампирам сочак иштирок кунед. Дар мурдаи падартам набуди. Ои беномусӣ айда дига зиёд мешавад. Чӣ хел шумо фарзанде ки дар мурдаи кампири модаратон ҳатто иштирок накардед? баръакс, кашфиёти наверо барои ҳизбиёнаш ихтироъ кард. ҷанозаи модарашро бо телефон хонд. агар одам ба падару модари худ ки ба умеди фарзанд гуфта нури чашм гуфта калон мекунад эҳтирому эътиқод надошта бошад, магар аз чунин ашхос барои дар рӯзи мотави ҳамсояи худ, ҳамватани худ сугворӣ кардан бӯи умед ҳаст? пас аз чунин шахсе ки ҳатто баландтарин муқаддасоти ҳаёти инсон модар дар наздаш арзише надошта бошад, чӣ ҷои гила аст? барои ӯ бар инҳо ватану миллат фақат моле буда метавонанд барои фурӯш. магар ин хоин имкон надошт ки барои иштирок дар ҷанозаи модараш ба зодгоҳаш ояд, ҳолон ки дар ҳамон шабу рӯз миёни шаҳри Москва ва Душанбе даҳҳо хатсайрҳои ҳавоию заминӣ вуҷуд доштанд. кабирӣ, ту номард ҳастӣ. магар ту касе нестӣ ки ҷинояти хиёнатро аз падару модар боло гузошта ҳатто дар ҷанозаи модари кампири худорахматии кампири сочак иштирок накардӣ. кампири модари ту дар болои дастони мо ҷон дод, аммо фарзанди террористашро интизор набуд. мардуми деҳа номи туро дигар шунида намехоҳад.